ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Бардуи азиз, апашко, ҳама каса созен, тинҷен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Омаден сразу як дона лайки бепала биҷихен. Имрӯз 24 апрели соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 134 сомонӣ. Бардуи азиз, дар имрӯза видео ана хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзона гап мезанем. Касе хона хара илтимос ҳамун тамошо кина. Барои чӣ гапа гуфтесам? Барое ки дар ин видео хонаҳои арзон, квартираҳои арзон гарани бисёрай. То охири видеоро бардуи азиз тамошо кунед ва форатон ки ай ҳами канали ма мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, каналда подписатсия кунед ки мисол ман видеои нав кардам дар YouTube, мисол телефони шумода мерава. Подписатсияро фаромӯш накунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدیم این رقم تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میآمده. бадруи азиз, бачаи очкидор навора сар мекунад, бо диққат гӯш кунед. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Ховарон. 3 сотиқ замина, як дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонташ миёна будай. Кухни, баня, ҳоҷатхона дора. Овсвеч мега пастяни ҳастай. ҳуҷҷатош техпаспорт доштай. гирди ҳавли маҳкам, дарвоза часпондагӣ чӣ хеле сурат мебинед. бардуи азиз, нархи хонара 280 000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 280 000 сомонӣ хона дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Ховарон. номерои телефонаш ҳастай, номерои поёнгишта WhatsApp дора. занг бизанед, мегӯянд ки номерои канали Савдо Теҷа гирифтам, ба шумо барои нархиш арзон мекуна. як квартираи арзони дигарро ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бардуи азиз, квартираи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, павороти Ленинград, кӯчаи Истиқлол. доми 8 этажаи. Якхонага квартира дар соколни этаж қарор дорад, 38 метри квадратӣ. дом, бардуи азиз, тайёр ай мега, квартира ремонт надора. фаҳмидесем бардуи азиз, дом тайёр будай, квартира ремонт надоштай. ҳуҷҷато шартнома ай мега. ай бозори Саховат 10 минутара ҳай, камтар арзон мешава. дӯстони азиз, нархи квартирара 130 000 сомонӣ мега, камтар арзон мешава ва ба хонаи заминиам алиш мекуна. мақсад ки территорияи ана шаҳри Душанбе ё бозори Коровон ягон хонаи заминӣ боша, алиш мекардай. чӣ хеле ки гуфтем, квартира нархиш 130 000 сомон, алиш ҳам мешава ба хонаи заминӣ дар шаҳри Душанбе, наздики бозори Коровон. барои маълумоти бештар да ҳамин рақамҳо занг бизанед, бигӯянд ки номерои канали Савдо Теҷа гирифтам. бардуи азиз, ин видео беҳад қызиқ қибат меравад, то охирша тамошо кунед. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, қишлоқи Сари Мазор, хуҷаи Ҳотам гуфтагиай. қишлоқи Сари Мазор, хуҷаи Ҳотам, ноҳияи Файзобод. бардуи азиз, 5 сотиқ замин, 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонти хонаҳо миёна будай. овсвеч мега пастяни ҳастай. бардуи азиз, овсвеч ана мақсад ки ҳамавақт будай. ҳуҷҷатош мега 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. мактаб, метпун, район наздикай. ҳамин райони Файзобод, бардуи азиз, наздик будай. гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, нархи хонара 230 000 сомонӣ мега. марҳамат бардуи азиз, касе харидоред, метавонед ки занг бизанед. хонаи арзона аз ноҳияи Файзобод, ана чӣ хеле гуфтем, бо нархи 230 000 сомонӣ харидорӣ кунед.
бардуи азиз, апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Сауду Теҷе як дона лайки бепала биҷихен. Касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. Мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бардуи азиз, мегзарем ба 4 миллиони имрӯза. Касе ки аз шаҳри Бохтар ё мисол аз Қирғанем, бо диққат гӯш кунем. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ана ноҳияи Кушониён, совхози Файзалӣ, якм Адиленӣ. 2 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонташ нав будай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, кухни дар даруншай, баня, ҳоҷатхона, кладовка дора, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ. Бардуи азиз, ай ҳами пеши Сомонӣ Қарған то хонара 3 километр дурай мега соҳибаш. Ай ҳами пеши Сомонӣ Қарған то хонара 3 километр дур будай. Нархи хона 280 000 сомонӣ. Касе харидор бошен, бардуи азиз занг бизанем, бигӯян ки номерураи канали Сауду Теҷа гирифтам, барои шуморо барои нархиш бо арзон мекуна. Беҳтарин нархай бовар кунен. Айми сентри Қирған то хонара 3 километр дур будай мега. бачаёча, дар ин видео квартираҳоро ҳам ҳастед, то охири видеоро тамошо кунед. бардуи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, кӯчаи Полигон, 2 сотиқ замин, 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. Ремонти хонаҳо замонавӣ ба дараҷаи олӣ шаҳид зуни азиз, фақат пула метаҳем, медроен зиндагӣ мекунен мега. Овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ. Бардуи азиз, касе ки мисол аз ноҳияи шаҳри Тузен, рӯ парӯи заправкаи Усмон дай ҳами хона. бардуи азизам, нархи хона 375 000 сомониш мега. 375 000 сомонӣ. Дута рақамҳои телефон шамондагим, номерои поёнгишда, WhatsApp ҳам дора. Занг бизанем, бардуи азиз, хонаи арзона аз ноҳияи шаҳри Туз бихарен. нархи зур айнекӣ. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. касе ки 6 миллиона тамошо кардеса, бигӯяд ки ҳо акар тамошо кардесам, навора давом ти дар комментария бинависен. бардуи азиз, хонаи фасони хушрӯ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, яъне ки тарафи Ғозмаликда қарор доштай, маҳаллаи Тангизар. 10 сотиқ заминаи 6 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонташ коробка мебошад. ҳуҷҷатош мега 100%, айраи калони трассаи Қирған Душанбе 150 метр дурай. фаҳмидем бардуи азиз, ами шоҳрои Қирған Душанбе 150 метр, мақсад дарун будай. гирди хона маҳкам нестай мега. нархи хонара 230 000 сомонӣ мега. чӣ хел бардуи азиз, хонаи фасони хушрӯ, мисол хонаи калони хушрӯ 230 000 сомонӣ. бовар кунем бардуи азиз, хеле нархи навора фақат дар ами канали Сауду Теҷа мебинен. марҳамат, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Сауду Теҷа як дона лайки бепала биҷихен. Касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. ана ки бачаёча, телевизора пастар ки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Салимзода. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 44 метри квадратӣ, ремонташ нав будай. соҳиби квартира маълумот додияд ки ана доми 4 ошёна ҳай. хона дар 3 ошёна қарор дорад, 44 квадрат мебошад. ҷош зур айдсуни азиз, овсвеч мега ҳамавақт ҳастай. хона нав таъмиршудагия мега. бардуи азиз, мисол падвалам доштай, садик, бозорчаи Гилистон, балниса, мактаб наздик будай. нархи квартира 310 000 сомонӣ. ина бардуи азиз, касе ки аз шаҳри Ваҳдат ҷонен, метавонен ки квартираи арзона 310 000 сомонӣ бихарен. нархи зур айнекӣ. ва бардуи азиз, барои меҳнатҳои мо ҳам як дона лайки бепала биҷихен. зинда бошен.
бардруи азиз, бисёри бардруи Россияи Тоҷикистон гуфтабуданд ки ягон квартираи арзон шаҳри Душанбе бимонед. Марҳамат, гӯш кунед. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. Якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 26 метри квадратӣ. Квартира ремонти нав дорад. соҳиби квартира маълум дорад ки срочна квартираи фурӯшӣ дар назди канишкаи 14-16 қарор доштай, дар наздикии мактаб, садик, мағоза, банк ҳамаи чӣ наздик будай. Бардруи азиз, бозори Ховарон, раи Калон наздик будай. чӣ хеле гуфтем, дар 4 ошиёна қарор дорад. Сӯни азиз, таъмир шароитош ҳамаш хуб мебошад. Аэропорт ҳам наздикай. срочна мега мефурӯшем. Мақсад срочни бардруи азиз, яъне ки фурӯшӣ бидай ҳами квартира. нархиш 359990 сомонӣ. нарша гӯш кесем бардруи азиз, 359990 сомонӣ. касе харидор бошем бардруи азиз, марҳамат занг бизанен. яъне ки қариб 360000 сомонӣ мегардад нарша. 360000 сомонӣ як камтар арзонш кардагиай. харидоро яъне занг бизанен. бардруи азиз, мегзарем ба квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина Қурғонтепа. бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Тец гуфтагиай. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 30 квадратай. доми навастройка квартира нав ремонт кардагӣ. бовар ки пул мешид ҳози хида мехаридимаш. соҳиби квартира маълумот додагие ки дар 1 этаж қарор дорад, 30 квадрат. нархш бардруи азиз 280000 сомонӣ. ина бардруи азиз, касе ки пула ҷамъ кардагиен метавонед ки анами квартираи фасони беҳтарина бихарен. ремонтшам фасон буда бардруи азиз, ҷошам ҷои зурнекӣ. харидоро яъне занг бизанен. числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанен. подписчикҳои хуҷандӣ дорум ку боша бардруи азиз, комментарада бинависен. аз вилояти Суғ дар шаҳри Хуҷанд мисол ҳами территориё бошен ку комментарада бинависен. як квартираи арзон барои шуморо арзонша ёфтем. бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 8 микрорайон да будай. якхонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 45 метри квадратӣ. доми навастройка квартира нав ремонт шудагӣ. бардруи азиз, соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки срочна квартираи фурӯшӣ. нақш бардруи азиз 245000 сомонӣ мега. 245000 сомонӣ. марҳамат бардруи азиз, номрош номрои Тоҷикистоне. касе харидор бошен, квартираи арзона занг зада аз шаҳри Хуҷанд, 8 микрорайон бихарен. беҳтарин нархай бовар кунед. таъмиршам нав шудагӣ. хелем хеле бардруи азиз, ҳапашкоҳои баднавори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзонак морӯӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунем ки хая нархҳои соз буд. хай бардруи азиз, ака маъқул шуд нашид барои дастгирӣ кардани кароли ютуб як дона лайки бепала биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен. форатон ки видеои нав, мисол ҳами як рӯз пас бардруи азиз мо видео мекунем. форатон ки мисол видеои нави ма шумо да брава, не поён да кнопкаи подписатсия бардруи азиз. ҳамора биҷиқен, зангулача мебарад, зангулачаро бологӣ дамоне. ке ки мисол ма видеои нав дар ютуб мондам, ана шумо да мерава ҳам видеои ма. ва бисёр подписатсия намекунем бардруи азиз, видеои маро 2-3 моҳ пас тамошо мекунем. ки мисол занг безанен, ӯ хонара уже фурӯхтагиай. барои бардруи азиз, дар ин канал ма фақат мисол мошин, хона ҳозираш дар реклама кардесам. форатон ки мисол видеои нави ма шумо да брава, канал да подписатсия раҷиқиден, зангулачаро бологӣ дамонед. ва бардруи азиз, бисёри бад гап намезанем. касе то охири видеоро қатима тамошо карден, то охири видеоро агар тамошо кардагӣ бошен, рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва бардруи азиз, ягон кас реклама дошта бошен, замин, хона, квартира, мошин, инами рақамҳои десен, танҳо дар WhatsApp равон кунед. мо дар видеои оянда рекламаи киногиш мекунем. хай бардруи азиз. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.